видео бениҳоят муҳим аст. касоне ки ҳамин дард азият мекашад, бемории гаймарӣ. бародарҷоно, вақти хоб рафтан айбинитон омереза, вақте камакак сар ха мекунед, пешонӣ дард мекунад, вақте ки нафас мекашӣ, нафаскашӣ қинай, яъне ки худат ба бемории гаймарӣ дучор шудагӣ. бародарҷоно, кадомое ки гаймарӣ доре, метавонед ки дар ҳамин номро муроҷиат кунед. мо ҳалли лечени ҳамин кора ёфтагем ба доруҳои гиҳоӣ. бародари азиз, лечениш ай 4 то 5 соата давом метиҳад. метавонед ки муроҷиат кунед, иншаллоҳ ки мо дар хизмат ҳастем. номро дар то экрана иншаллоҳ муроҷиат кунед, дар хизмати шумоем. салому алайкум. бародари азиз, алҳамдулиллаҳ, бародар фитобочка неса лечени гаймарӣ бародар омадагиам. бисёр хоҳиш шуд ки ҳамин зардол натува. мақсад ки вақти неприятне, яъне аком мақсад ки омадагиам. алҳамдулиллаҳ, чӣ хеле